бо қадам задан дар кӯчаҳои пойтахти мамлакат шаҳри душанбе аз фазои зебо ва кӯчаҳои гулпӯш ба кас ҳаловати хос мебахшад. ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил ва гузарондани озмуни шаҳрии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола дар пойтахти мамлакат аз ҷониби ниҳодҳои дахтор тадбирҳои муҳим амалӣ карда шудааст. имрӯз дар боғҳои фарҳанги фароғатӣ, гулгаштҳо ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри душанбе гулҳои лолаи ҳархела шинонда шудааст, ки ин ба ҳусни пойтахт зебогии нотакрор зам кардааст. озмуни шаҳри гулҳо таҳти унвони сайри гули лола соли сеюм аст, ки дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе таҷлил мегардаду сокинон онро бо тантана ҷашн мегиранд. хеле мебинем дар боғи фарҳангии Садриддин Айнӣ гулҳои зебо ҳама шароитҳо фарован гашта шудааст. бо ташаббуси раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ пойтахти азизамон боз ҳам шукуфон гашта истодааст. мо аз он мефахрем, ки ба боғҳои фарҳангӣ сайру гашти озод менамоем. тадбири мазкур имсол дар доираи эълон гардидани шаҳри душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2021 ҷашн гирифта шуд. бо баргузории як чорабинии тантанавӣ даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола доир гардид. даври ҷамъбастии сайри гули лола дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Садриддин Айнии шаҳри душанбе баргузор гардид. сокинон бо хушуву хушҳолӣ дар ин боду ҳавои мусоид дар ҳар тарафи боғ шерхониву хурсандӣ аз ин ҷашни зебоӣ истиқбол намуданд. дар марҳилаи натиҷагирии озмун намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. зикр шуд, ки сайри гули лола аз санаҳои таърихии миллати тоҷик ба шумор рафта таърихшиносон ин оинро яке аз рукнҳои асосии ҷашни наврӯз меҳисобанд ва эҳёи ин суннат аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бешубҳа намунаи арзгузорӣ ба арзишҳои таърихию фарҳангии халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. гуфта шуд, ки озмуни мазкур аз ду давр иборат буда даври якуми он дар сатҳи ноҳияҳои шаҳри душанбе баргузор гардид. дар даври шаҳрии озмун аз тарафи гурӯҳи кории шаҳрӣ ҳамаи боғҳои фарҳангу фароғатӣ, гулгашт ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳр мавриди омӯзиши амиқ қарор дода шуда дар рафти баҳогузорӣ, шумора ва намуди гулҳои шиноидашуда, интихоби композитсия ва дизайни ҷолиб, сифати корҳои иҷрогардида, ҳолати нашвунамо, тозагӣ ва корҳои ободонӣ ба инобат гирифта шуданд. дар маросими ҷамъбастии даври шаҳрии озмуни гулҳо сайри гули лола ғолибону ҷоизадорон дар 4 номинатсия боғи беҳтарин, гулгашти беҳтарин, кӯча ё хиёбони беҳтарин ва гулпарвари беҳтарин муайян гардида бо тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе қадрдонӣ гардиданд. савту навоҳои дилангези устодони санъат ва эҷодкорони ҷавон пешниҳоди иштирокчиёни озмун гардонида шуд. бобокалон Амизода, мақсади мақсад, ахбор.